яке аз зарари ҷонӣ дидаи аз тарафи ҳизби наҳзати ислом ки яке аз фарзандони ҳизби наҳзати ислом Муҳиддин Кабирӣ бо воситаи нақлиёт бо ҳаракати суръати баланди ҳаракати роҳ қоидаи роҳро вайрон карда фарзанди маро зер кардааст. Дар натиҷа ман фарзанди худро дар он рӯз аз даст додаам. Дар натиҷа сардори ин ҳизб бо роҳҳои фанду фиреб фарзанди худро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намуд. То ҳол ин ҳизби наҳзати ислом ки Муҳиддин Кабирӣ фарзандони миллати тоҷики моро дар Аврупо ба сафи ҳизби террористӣ ҷалб намуда истодааст. ҷавонони муҳтарам, аз шумо хоҳиш мекунам, илтимос мекунам, ба дому фиреби ба ваъдаҳои дурӯғи онҳо нағалтед. Чунки вақте ки шумо ба хориҷи кишвар ба Аврупо ки рафтед, аз падару модар, аз хоҳару бародар, аз фарзанд, аз ёру рафиқҳо, аз ҳамаи онҳо дур мемонед. Чунки чунон ки шумо хоини давлат, хоини миллат мешавед.